Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Аллакай шаби 25 ба 26 феврал дар Амрико дар турнири UFC Fight Night аввалин варзигар аз Тоҷикистон Нурулло Алиев аввалин муҳорибаи худро дар ташкилоти UFC мегузаронад ва рақиби ӯ ҷангвари сахт ва хатарноки бразилӣ Рафаэл Альвес мешавад. Дар ин навор мо дар бораи варзигаро ба шумо маълумот медиҳем ва оиди тарафҳои сахт ва сустии онҳо гап мезанем. Ана дар охири навор боша мо прогнози худро дар ин муҳориба медиҳем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед ва барои ин меҳнатҳои мо лайкҳои худро дариғ надоред, чунки чунин наворҳоро танҳо мо баҳри шумо омода мекунем. хабари беҳтарин барои подписчикони канали Паҳлавон, ҳиҷомаи бепул барои шумо. Агар ки дар вақти дору харидан аз ширкати шифофармо аз номи канали Паҳлавон гап занед, пас шуморо бепул ҳиҷома мекунанд. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. оғоз мекунем аз синни сол, қад ва рекорди ҷанговарон. Рафаэл Альвес, ҷангвари бразилӣ бо лақаби Зетюрн, санаи таваллуд 11 октябри соли 1990, қад 1 см баромад мекунад дар вазни сабук. рекорди касбӣ 20 ғалаба ва 11 бохт. ғалабаҳо: 7 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 8 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 5 ғалабаи дигар бо қарори доваро. бохтҳо: 4 бохт бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 6 бохт бо тариқи сабмишн ва 1 бохти дигар бо қарори доваро. ва дӯстон, чӣ гуна ки аз рекорди ӯ фаҳмиден, Альвес ҷангвари ҳаматарафа аст. ӯ ҳам дар замин ва ҳам дар стойка хеле сахт аст ва оиди ин чиз боз каме дертар гап мезанем. Рафаэл Альвес карьераи худро соли 2007 оғоз кардааст ва зиёди муҳорибаҳои худро дар ташкилоти Jungle Fight гузаронидааст. ҳамчунин ӯ дар ташкилоти машҳур Titan FC низ баромад кардааст. дар Titan FC ӯ 3 муҳориба гузаронида дар ҳамааш ғолиб шудааст ва ҳамчунин чемпиони ин ташкилот шудааст ва баъд ба ӯ имконият доданд ки дар ташкилоти Dana White Contender Series баромад кунад. ҳамин тариқ Рафаэл Альвес рӯзи 25 августи соли 2020 дар ташкилоти Dana White Contender Series зидди Александро Гарсия муҳориба гузаронида дар дуюм раунд бо тариқи сабмишн ғалаба ба даст овард ва бо ташкилоти UFC барои 4 муҳориба шартнома баста ҷангвари UFC шуд. аввалин муҳорибаи худро дар UFC Рафаэл Альвес моҳи май соли 2021 зидди ҷангвари сахти қазоқ Дамир Исмагулов гузаронид. муҳорибаи онҳо муҳорибаи хеле наздик ва баробар буд ва дар натиҷа дар ин муҳориба Дамир Исмагулов бо қарори доваро ғалаба ба даст овард. ҳамин тариқ Рафаэл Альвес дар аввалин муҳорибаи худ дар ташкилоти UFC шикаст хӯрд. дар дуюм муҳориба ташкилоти UFC ба Рафаэл боз рақиби сахт Марк Диакезероро доданд. пеш аз ин муҳориба Диакезе бо Рафаэл Физиев 3 раунди сахт гузаронида буд ва дар ин муҳориба ӯ фаворит ба ҳисоб мерафт. аммо Рафаэл Альвес нақшаи худро дошт ва ӯ аллакай дар якум раунд Маркро бо тариқи сабмишн шикаст дода ба ҳама исбот кард ки ӯ ҷангвари хатарнок аст. баъди чунин ғалабаи дурахшон ба Альвес ветеран ва ҷангвари дурахшон Дрю Доберро доданд. муҳориба бо Дрю Добер хеле муҳорибаи ҷолиб шуд. онҳо тақрибан баробар меҷангиданд. Альвес дар вақти ҷанг ҳар гуна нағмаҳо мекард. ӯ ҳатто рақс ҳам кард. аммо дар сеюм раунд Дрю Добер ӯро ба нокаут равон кард. ҳамин гуна Рафаэл Альвес дар 3 муҳорибаи худ дар ташкилоти UFC 2 маротиба мағлуб ва 1 маротиба ғолиб шудааст. аммо бояд қайд кард ки рақибони ӯ рақибони хеле сахт буданд. дастоварҳои калони Рафаэл Альвес, чемпиони пешинаи Titan FC дар вазни сабук ва ғолиби ташкилоти Dana White Contender Series. варзигари тоҷики 23-сола Нурулло Алиев бо лақаби Таҷик Игл, қад 1 см баромад мекунад дар вазни сабук. рекорди касбӣ 8 ғалаба бе бохт. ғалабаҳо: 2 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ ва 6 ғалабаи дигар бо қарори доваро. Алиев карьераи касбии худро соли 2018 оғоз кардааст ва ӯ дар чунин ташкилотҳо ба монанди Битва на Волге, GFC, IMC Fight Night ва Dana White Contender Series баромад кардааст. охирон маротиба Нурулло Алиев дар Русия дар турнири якҷояи IMC Fight Night ва Eagle FC баромад карда буд. рақиби ӯ боша ҷангори вазни нимёна Кирилл Крюков шуда буд. ин муҳориба дар вазни 75 кг баргузор гардид ва дар ин муҳориба Нурулло Алиев бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст оварда роҳ ба сӯи Амрикоро пеш гирифт ва ниҳоятан рӯзи 20 сентябри соли 2022 ӯ имконият пайдо кард ки дар турнири Dana White Contender Series баромад кунад.
рақиби Нурулло бояд ки ҷангвари бебохти арманӣ мешуд, аммо бо сабабҳои номаълум ин муҳориба баргузор нагардид ва ба ҷои ӯ ба октагон ҷангвари амрикои Ҷош Уик баромад. Нурулло дар ин муҳориба дар охири якум раунд рақиби худро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода эълони калон кард, ки тамоми блогерони рӯззабон оиди ӯ навор карданд ва дар бисёр сомонаҳои амрикоӣ номи Нуруллоро дида мешуд. ҳатто президенти UFC Дана Вайт аз дастгирии мухлисони Нурулло ва мухлисони тоҷик дар ҳайрат монд. ҳамин гуна Нурулло Алиев бо ташкилоти UFC шартнома баста ҷангвари UFC шуд. Дастовардҳои калони Нурулло: дукарата чемпиони ҷаҳон оид ба панкратион, чемпиони ҷаҳон оид ба муҳорибаҳои омехта, чемпиони Осиё дар самбои размӣ, чемпиони ташкилоти Битва на Волге ва ғолиби турнири Dana White Contender Series. Акнун мегузарем ба бартарии ҷангоvaро. ма чанд муҳорибаҳои Альвесро тамошо кардум. ӯ ҷангвари ҷисман хеле сахт аст ва дар вақти муҳориба ҳар гуна нағма мекунад, то ин ки рақибро ғазабнок карда ӯро аз роҳ зана. Альвес зид нест ки бо рақиби худ рӯбарӯ истода зарбазанӣ кунад ва ӯ зарбаҳои хеле вазнин дорад. аз текдаунҳо худро хуб ҳимоя мекунад ва тарафҳои сахти ӯ ҷуҷитсу ва зарбазанӣ аст. тарафҳои сусти ӯ боша албатта ки гӯштин ва греплинг ва ҳамчунин нағмаҳои ӯ. Альвес ҷангвари пуртаҷриба аст ва дар UFC аллакай 3 маротиба баромад кардааст. ана барои Алиев боша и аввалин муҳориба дар ташкилоти UFC мешавад ва шояд ки ин чиз каме ба ӯ фишор кунад. тарафҳои сахтии Нурулло албатта ки гӯштин аст. ӯ рақибро ба замин меафтонад, дар замин рақибро идора карда ба ӯ зарбазанӣ мекунад. Алиев ҳамчунин стойкаи хуб дорад, аммо дар стойка Нурулло эҳтиётона кор мекунад ва ӯ стойкаи худро танҳо барои рақибро ба замин афтондан истифода мебарад. дар муҳориба зидди Дамир Исмагулов Рафаэл Альвес нишон дод ки тамоми 3 раунд дар суръати баланд ҷангида метонад ва ҳамчунин стойкаи хуб дар муҳориба зидди Дрю Добер нишон дод. Альвес ҷитсери хуб аст, аммо ӯ камарбанди сиёҳ надорад ва агар ки ту хато накунӣ, бо ӯ бозӣ накунӣ, пас ӯ туро ба осонӣ ба усул гирифта наметонад. мегузарем ба мотиватсия ва прогноз дӯстон. ҳар дуи ҷангваро мотиватсия хеле сахт доранд. Нурулло бори аввал дар UFC баромад мекунад ва баромади хуб нишон додан мехоҳад. ана Альвес боша барои дар UFC боқӣ мондан мебарояд, чунки агар ки ӯ дар ин муҳориба шикаст хӯрад, шояд ки UFC ба ӯ шартномаи нав надиҳанд. лекин ба ҳар ҳол дӯстон, дар ин муҳориба мо Нурулло Алиевро ғолиб мебинем. ва ана барои чӣ? Рафаэл ҷангвари сахт аст ва ҷисмонӣ ӯ хеле мушакҳои калон дорад ва ба ҳамаи ин мушакҳо ҳаво дар кор аст. аз ҳамин сабаб барое ки ӯ хаста шавад ва зарбаҳои хатарноки ӯ сустар шаванд, Нурулло бояд ки аз аввали муҳориба бо ӯ гӯштин гирад. бале, дар аввал душвор мешавад. Альвес метавонад ки худро ба осонӣ аз текдаунҳои Нурулло ҳимоя кунад, метавонад ки Нуруллоро бо усулҳои худ таҳдид кунад ва дар вақти муҳориба ҳар гуна нағма кунад. аммо мо боварӣ дорем ки Нурулло ӯро ба замин афтонда метонад ва дар он ҷо оҳиста оҳиста ба монанди уқоб қувваи ӯро гирифтан мегирад. дар стойка бо ӯ ҷангидан барои Нурулло хеле хатарнок аст. барои ҳамин мо дар ин муҳориба ғалабаи Нурулло Алиевро бо қарори доваро мебинем. фикр мекунем ки барои Рафаэл Альвесро фавран шикаст додан, ту бояд ки зарбаи вазнин ба монанди Дрю Добер дошта бошӣ ё ин ки ҷуҷитсои сахт ба монанди Чарлз Оливейра. аз ҳамин сабаб Нурулло тамоми 3 раунд бояд ки ӯро ба замин афтонда дар он ҷо мавқеи худро хуб карда баъд ба ӯ зарбазанӣ кунад. лекин дӯстон, моро дар пеш вазнкамкунӣ интизор аст ки ин чиз дар муҳориба нақши хеле калонро мебозад. ҳамчунин фаромӯш намекунем ки ин MMA аст ва як зарба ё ин ки як хатогӣ метавонад ки бозиро дигаргун кунад. ана ҳамин буд дӯстон прогнози мо ва ин прогнози мо барои ставка кардан нест. умуман ставка кардан ҳаром аст ва ба шумо ин корро тавсия намедиҳем. прогнози мо танҳо барои маълумот буд. шумо метонед ки бо прогнози мо розӣ шавен ва метонед ки розӣ нашавен. барои ин комментария аст ва шумо метонед ки прогнозҳои худро дар комментария нависен. то бозид хонободу сарбаланд бошен.